وابسته از این ما با جانب вазири энержӣ ва захираҳои оби тоҷикистон мегӯяд барои ворид кардани маҳсулоти нафтӣ ба ҷуз аз русия бо чанд кишвари дигар гуфтушунӣ доранд. дар пайи зарбаҳои паҳбодии украина ба корхонаҳои коркарди нафти русия дар ҳафтаҳои ахир нархи сӯзишворӣ дар тоҷикистон ҳам ба боло рафт ва ин ҳолат баъзе нигарониҳоро дар байни мардум ба вуҷуд овард. далер ҷумъа рӯзи 10 июл дар нишасти матбуотӣ ва дар посух ба суоли радиои озодӣ гуфт захираи маҳсулоти нафтии тоҷикистон барои 2 моҳи оянда мерасад. такя ба сӯзишномаи байниҳукуматӣ صادراتی برخ از روسیه به تاجیکستان دوام دارد. ба қавли вазири энержӣ ва захираҳои об ҷониби тоҷикистон дар ҳоли ҳозир ба кишварҳои дигари содиркунандаи нафт аз ҷумла қазоқистону туркманистон, эрон, ироқ ва беларус ҳамкориро ба роҳ мондааст. ҳамчун дар гузашта ҳамаи чораҳоро меандешем ки ҳаҷми зарурии маҳсулоти нафтӣ сари вақт ба тоҷикистон برای کار فعالیت منتظم همه ساحه اقتصادیات جماعت کشور را تامین نمایم. тоҷикистон қариб ҳамаи сӯзишвории мавриди ниёзашро аз русия меорад. ҳафтаҳои ахир чанд корхонаи нафти русия аз ҷумла корхонаи коркарди нафти омск ки тавоноиаш дар як сол ба 21 миллион тонна сӯзишворӣ аст ҳадафи ҳамлаҳои паҳбодии украина қарор гирифта дар ҳудуди ин кишвар буҳрони маводи сӯхт пеш омадааст. давоми як моҳи ахир нархи сӯзишвории дизелӣ ки барои иқтисоди тоҷикистон хусусан хоҷагии қишлоқ муҳим гуфта мешавад беш аз 5 сомонӣ афзуда то 16 сомонӣ расид. нархи бензин ва гази моеъ низ гарон шуд. тибқи иттилои вазорати энержӣ дар нимаи аввали имсол ба тоҷикистон беш аз 900 000 тонна маҳсулоти нафтӣ ворид шудааст ки дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта беш аз 100 000 тонна ё 11% зиёд аст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.